дар ҳошияи иқдоми раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки Душанберо ба шаҳри сабз табдил медиҳем, имрӯзҳо бо ташкил намудани ҳашарҳои шинонидани дарахтҳои ороишиву сеафган ва гулу бутаҳои ороишӣ, гулгашту хиёбонҳо ва боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ҳусну таровати хоса гирифта дар маҷмӯъ ба шукӯҳи шаҳри Душанбе ҷилои тоза мебахшанд. Дар ин радиф корхонаи воҳиди давлатии таҷрибавӣ, илмию истеҳсолии сабзкорӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ки дар он гулҳои гуногун парвариш мешаванду аз заҳмати мутахассисону кормандон ин коргоҳ, гӯшаву хиёбонҳо ва канори кӯчаҳои шаҳри Душанбе зебу зиннат меёбанд, бо дастгирии раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ бунёд гардида фаъолият менамояд. корхонаи воҳиди давлатии таҷрибаи илми истеҳсолии сабзкории шаҳри Душанбе баҳри парвариши гулҳои мавсимӣ, яксола, бисёрсола ва дарахтони ҳамешасабз ороишӣ равона карда шудааст. истеҳсоли гул дар соли гузашта қариби 8 миллион дар корхона расид. мо имрӯз шукрона аз он мекунем ки бо дастгирии раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ кор ба фаъолият дорем, ҷои кор дорем ва маош мегирем. дар корхонаи мо зиёда аз 30 нафар занҳо кор ва фаъолият доранд, бо маош таъминанд ва мехостам ки занҳое ки хонашинанд метавонанд омада ба корхонаи мо ба кор дароянд. бо омадани фасли баҳори сабзкор ва наврӯзи хуҷастапай масъулин омодаанд ки беш аз 24 намуди гулҳоро баҳри ороишу зиннатбахшии гӯшаву хиёбонҳо ва боғҳои шаҳри Душанбе пешниҳод намоянд. зиёда аз 24 намуд гул дар корхона истеҳсол карда мешавад ки 8 намуди он гулҳои зимистона мебошад ва 16 намуди онҳо гулҳои баҳории тобистона мебошанд. имсол барои таҷлил гирифтани ҷашни наврӯз зиёда аз 2 миллион гул шинонда парвариш кардем ва барои шинондан дар кӯчаву хиёбонҳо, гулгашту боғҳои шаҳри Душанбе тайёр ҳастанд. масъулин изҳор медоранд ки пеш гулҳои барои шинонидан тайёр аз хориҷи кишвар ворид мешуд ки ин харҷи зиёдро талаб мекард. ҳоло бошад дар кишвари худамон омода мешаванд ки аз ҳар ҷиҳат манфиатовар мебошад. пеш вақт бисёри гулҳоро мо аз хориҷи кишвар меовардем ва бо ташаббус ва дастгирии раиси ҳукумати шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар мо як гармхонаи замонавии зимистона сохта ба истифода дода шуд ки тамоми коргарони мо боз як шароити имконият пайдо намуданд ки марҳила ба марҳила дар тамоми мавсими сол парвариши гулҳоро ба роҳ монем. ифтихор аз сокини пойтахт будан масъулиятамонро ҷиҳати риояи фарҳанги шаҳрнишинӣ бештар мегардонад ки он дар муносибати ҳамарӯзаи мо ҷиҳати тозаву озода нигоҳ доштани шаҳри Душанбе зоҳир мешавад.